давоми хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. Турахонов ба хонааш бегоҳӣ баргашт. Вай суханони ҳаяҷономез ва ноҳамвори Зебиро дар бораи ҷангу кашокаш бо падараш гӯш карду худро тавре нишон дод, ки гӯё раҳмаш меояд. Аммо дар охир дастонашро ба ду тараф ёзонида ҷавоб дод: чӣ кор ҳам карда метавонистем, азизам? Онҳо одамони пирсол, бо кӯҳнагӣ зиста, бо кӯҳнагӣ фикр мекунанд. Акнун вақти онҳоро аз нав тарбия кардан гузаштааст. Ин тавр бошад, гардан фароварда шинем Зеби, ки дар ҳолате ки аз асабоният қариб худро гум мекард, боз пурсид: кӯҳнапарастӣ бар ман ғалаба кунад, дам назада нишастан гирам будааст? Вай беҷуръатона, гӯё зориву тавалло мекарда бошад, ба шавҳараш нигарист. шумо коммунист шуда ба ман ҳамин гуна маслиҳат медиҳед? Чӣ, коммунист одам нест магар? Ба коммунист дӯст доштан, падару модарашро ҳурмат кардан лозим нест магар? ҷавоб дод Турахонов. шумо маро дӯст медоред? Бо ҳарос шунавам нашунавам пурсид Зеби. дӯст намедоштам, хонадор намешудам. маро шахсан дуруст фаҳм, ба ту ҳам дилам месӯзад, ба падару модарам ҳам. тартиботи кӯҳнаи зиндагӣ чуқур реша рондааст. решаи онро фавран канда партофта наметавонӣ, оҳиста амал мекунӣ. ин пиракиҳо бо он умед мезистанд, ки рӯзе пир шаванд, кори рӯзгори хонаро барояшон ягон кас осон мекунад. дар кори рӯзгори хона ба онҳо ёрӣ додан оё душвор аст? чӣ қадар занҳои мо ҳаёти худашонро ба кори рӯзгори хона бахшидаанд. албатта то ҳоло аз кори хона ҳеҷ кас намурдааст. эҳтимол ба ин вобаста аз баҳри ягон чиз баромадан лозим мешудагист. охир ҳамаамон ҳам ба ҳурмати зотгоҳ, оила, ба хотири хешовандонамон аз баҳри ягон чиз мегузарем ку. ту ҳеҷ набошад дар бораи ман фикр кун. ҷони ман барои кор месӯзад. бо ин аҳвол зуд сӯхта нобуд шудан мумкин. ҳеҷ набошад ман барои дар хонаам дам гирифтан куфти корро баровардан ҳақ дорам ё не? модоме ки ин тавр аст, ба ҷуз занам кӣ ба ман фароғат мебахшад? ман туро мефаҳмам. туро ҳокимияти советӣ тарбия карда ба воя расонид. барои ин ту дар назди халқу ватан қарздор ҳастӣ. бо ин ҳама, агар ту бонӯи хона шуда шинӣ ҳам, аз ин мамлакат ягон чиз бой намедиҳад. ҳа, шахсан ба ман бовар кардан гир, занак. бонӯи хона будан ҳам кори калонест. ман бошам, барои ҳардуямон ҳам, барои ту ҳам ва барои худам кор кардан мегирам. агар ман донам, ки дар хонаам тартибот ҳасту умедворӣ дорам, барои ман ҳам осон мешавад. маошам бошад, барои аҳлу оила кифоя мекунад ба хаёлам. барои ҳамин бепарвотар бош. аз кадом як чизҳои беаҳамият фоҷиае сохта баромаданат асос надорад. охир ман метавонистам, ки дар мактаб ҳам кор кунам, аз уҳдаи рӯзгори хона ҳам бароям, мегуфт Зеби. ту маро кӣ хиёл мекунӣ? ман золим ҳастам? не, ман намемонам, ки худатро ба кор монда карда кушӣ, ҷавоб дод Турахонов. Зеби ягон даҳон ҳам гап задан натавонист. баъди насиҳати дурударози ба ҷон расонидани шавҳараш қаҳраш ҳам наомад. ба ҷанг кардан ҳам нашитобид. гӯё карах шуда монда буд. ба ҳама чиз бепарво назар мекард. ҳамааш ночиз, ҳамааш беаҳамият. вай ба дом меафтидааст, ки дигар аз он раҳоӣ ёфта намешавад. барои ӯ дигар фарқ надорад. вай
хаёл кард, ки тамоми дунё ба сари ин зан, ин оҷизаи нозук бор шудаасту ба муқобилат кардан қуввае надорад. саҳари рӯзи дигар вай бо овози хаста ба шавҳараш гуфт, ки мактаб рафта дар бораи аз кор рафтан ариза медиҳад. худат рафта мегардӣ чӣ? гуфт Турахонов бо мулоиматӣ. ин корат он қадар ба ман маъқул не. биё ҳамаашро шахсан ман худам ҳал кунаму монам. ин чӣ гап? ман минбаъд аз хона берун як қадам ҳам намемондам, гуфт Зебӣ беҳолона табассуме карда. медонӣ чӣ? пурсид Турахонов хандаомез. ба худо ки ин корро шахсан худам кунам, хотирам ҷамътар мешавад. рости гап, ту бисёр хушрӯ ҳастӣ. занаки хушрӯ ба кӯча барояд, мардҳо ба вай нигоҳ кардан мегиранд. шахсан ман ба занам рашк мебарам. кӯдаквор рашк мебарам. бовар мекунӣ, Зебӣ? гуфт вай чеҳраи худро маккорона сӯхтаю пухтаи оташи ишқи занаш нишон дод. Акрамхон дар ин суҳбати нохуш ҳамаи қобилият ва натоқии худро ба кор бурда, дар бораи хушандомию хушқаду қомати номаш ба худаш муносиб афтодани занаш ҳамчунон гапҳои рангбаранг ёфта гуфт. навозишкунон ҳазл кард, ки оқибат Зебӣ худро бо ду дасти адаб ба ихтиёри шавҳараш супурд. солҳои аввали зиндагиашон хеле хуш мегузашт. зану шавҳар якдигарро дӯст медоштанд. бо эҳсосот ҳамдигарро навозиш менамуданд. ба туфайли муҳаббати шавҳараш зиндагии дилгиркунандаи Зебӣ номаълум мегузашт. кори рӯзгори хона барояш сахтӣ намекард. аммо таънаю тазиқҳои падаршӯю модаршӯ ва зулми рӯйрости онҳо кам кам Зебиро хеле пажмурда карданд. аз кори вазнини рӯзгори хона қоматаш хам ва чеҳрааш зард шудан гирифт. оқибат шавҳараш камтар меҳрубонӣ ва навозиш мекардагӣ шуд. ба ӯ ваъда карда буданд, ки бонуи хона хоҳад шуд, аммо ба канизи итоаткори хона табдил ёфта буд. падаршӯяш ба кори хона вақт надошт. дар як рӯз 5 маротиба таҳорат карда 5 вақт намоз мехонд. вақти аз ибодат мондаашро дар бозор мегузаронид. вазифаи ҳаррӯзааш дар хона аз саҳар то шом бошад ҳам дар бораи чӣ гуна будани келини ибратбахш ва боинсоф насиҳат хондан буд. Зебӣ он суханони насиҳатомезро бефарқ гӯш карда ҳамаашро ба ҷо меовард. вай боғ ва полизро парвариш мекард, ҳавлиро мерӯфт, курпаю болинҳоро меғундошт, хамир сохта ба танӯр алав мемонд, нон мепухт, гов медӯшид, сару либоси ҳамашонро мешуст, оғил бел мекард, ба девор тапак мезад, ҳезум кафонида хӯрок мепухт. падаршӯю модаршӯ ҳарду ҳам чилимкаш буданд. Зебӣ дар вақташ ба онҳо чилим дода, оби чилимро зуд зуд нав ва сархонаи онро тоза мекард. ба дасташон об мерехт, пойафзолашонро тоза шуста ҷобаҷо мемонд. гоҳ гоҳ дар чашмони Зебӣ қатраҳои ашк намоён мегаштанд. вай ба таҳқири муттасили падаршӯ ва модаршӯяш тобу тоқат меовард, аммо намедонист, ки барои чӣ. ҳолати муқобилият нишон додан ҳам надошт. гӯё ки тамоми сабру тоқат итоаткории канизонаро, ки то инқилоби октябр қисмати зани узбек буд, ба мирос гирифта буд. дар хонаи Турахонов ҳавои рутубатноки кӯҳнапарастӣ қабат ба қабат мехобид. падаршӯю модаршӯ пеши ҳар гуна навиеро, ки аз дари онҳо даромаданӣ мешуд, маҳкам мегирифтанд. аммо муборизаеро, ки ба муқобили кӯҳнапарастӣ сар шуда ва то рафт вусъат меёфт, ҳис намуда, худашонро ба ин навиҳо мутобиқ карданӣ мешуданд.
муллотурахон гоҳ-гоҳ аз ҳаёти савдогарони бое, ки як вақтҳо ҳамсояаш буданд, бо ҳасад ҳикоят сар мекард. писараш ин ҳикояҳоро шунида, лабашро саҳл инҷ месохту эрод намегирифт. падараш бошад, фикри ӯро пай бурда, бо тамасхур мегуфт: ту писарам гумон мекунӣ, ки ман ба гузашта афсӯс мехӯрам? чӣ ҷои таассуф? ҳар чӣ буд, шукр ба даргоҳаш, ки пусида рафт. эҳе, ман бо даромади дукончаи майдаякам ҳеҷ гоҳ молу дунё ҷамъ карда наметавонистам. барои мо хушбахтӣ набуд. онро аз чанголи бойҳо зада гирифтем. падарат рост мегӯяд, писарам тарафи шавҳарашро гирифта, гапи ӯро тасдиқ мекард. кампираки майдаяки рӯяш пурожанги монанди пӯсти даббоғино карда. ана ин гуна зиндагии хушбахтонаро барои ту падарат муҳайё сохт. шоду хандон зиндагӣ кардан гир. ба худо ҳазор бор шукр, ки акнун барои ту ҳамаи роҳҳо кушодааст. турахонов суханони падару модарашро беэҳтиёна, вале бо мамнуияти ботинӣ гӯш медод. пиракиҳо гӯё тасдиқ мекарданд, ки вай дар ҳаёт ҷойи алоҳида, ҳуқуқи алоҳида дорад ва ба фарзандашон умеди калон баста буданд. акрамхон дар навбати худ ба рӯй баровардани орзую умедҳои онҳо саъю кӯшиш мекард. турахонов, ки як одами аз зиндагӣ лаззатҷӯянда ва онро дӯстдоранда буд, ба зебӣ меҳру муҳаббаташ сард шуда, аз тарафи дигар ба кофта ёфтани луқмаҳои ширин мекӯшид. қариб ба мусибате дучор мегардид, ки дар он мобайн ғайрат ва қобилияти ӯро ба назар гирифта, қарор доданд ба раёни дигар гузаронанд. ба ҳамин тариқ вай ба мактаби миёнаи Бахмалқишлоқ мудири қисми илмӣ шуда омад. баъд аз ин вай пеши шаҳват ва ҳавою ҳавасро гирифта, сар то по ба кор ғутида рафт. оқибат корҳои таълиму тарбияро ба роҳ монда, дар ҳамин мактаб директор таъин шуд. турахонов дар вазифаи директорӣ ҳам дер кор накард. муддати кӯтоҳ буд бошад ҳам, ба туфайли кордонӣ, ғайратмандӣ, суханпечонияш мактабро ба сафи пеш баровард ва дар назари роҳбарони раён ва вилоят намоён гашт. ҳамин ки Ҳайдар Содиқов бо хоҳиши худ ба фронт рафт, ба ҷои вай котиби сеюми комитети раёни партия интихоб гардид. акнун хурсандии шӯҳратпарастонаи падару модараш ниҳоят надошт. ба даргоҳи худо шукр, акнун пештара ҳамсояи боямон бар ин зиндагӣ мекунем, мегуфт муллотурахон. худоё шукр, акнун ту фуқарои ҳокимияти советӣ нестӣ, балки роҳбар ва ходими он ҳастӣ. ана ҳамон вақт Турахонов гапи падарашро, шояд ин аввалин маротиба бошад, якбора бурид ва ба ӯ сахт расид. падар, шумо замонаро намедонед. акнун нафасатонро ғун доред. ба сари халқ мусибат омадааст. мусибати халқ мусибати ман аст. ҳаминро дониста монед, ки дигар ба бозор қадам намегузоред. шахсан ман дар ҳамон зина истодаам, ки акнун ҳама чиз ба чашм менамояд. эҳтиёт шудан дар кор. акнун бардошт мекунед, падар, дигар роҳ нест. муллотурахони пир ва бофаросат аз ин гапи писараш наранҷид. писараш баръакс ҳар қадар танбеҳ диҳад ҳам, сар ҷунбонида гапи ӯро маъқул донист. турахонов ба тарзи ҷиддӣ зиндагӣ кардан шурӯъ намуд ва саъю кӯшиш менамуд, ки ин тарзи зиндагии ҷиддиёнаи ӯро дигарон донанду бинанд. вай акнун дар хонааш кам мешуд. шабу рӯз фаъолияти зур нишон дода, бо ғайрат ва ҷасорат ба кор ғутида мерафт. вай дар кор ба худаш ҳам сабукӣ намехост. либоси оддӣ мепӯшид. зоҳиран хоксорӣ ва ӯҳдабароӣ
барои ӯ гӯё хислати асосӣ шуду монд. аммо ҳамин ки ба хонааш омад, аз хоксорӣ ва фурӯтании ӯ асаре намемонду баъзан инону ихтиёрро аз даст медод. пеш аз ҳама ин рафтораш ба Зебии итоаткор хомӯшу сокит таъсир мекард. ҳар қадар Зебӣ фармонбар шавад, Турахонов ӯро ҳамон қадар фишор медод. оқибат аз муҳаббати пешина, ширингуфторӣ ва навозишҳояш нишонае намонд. вақте Турахонов бовар кард, ки Зебӣ ба канизаки дари хонааш табдил ёфту аз ҳолати таҳқиромезаш ба касе шикоят намекунад, Турахонов дигар ба ӯ эътибор надод. ҳар тавре ки мехост хору зор менамуд. барои Зебии бекас ва бадбахт зиндагӣ дар ин хонаи шавҳар ҷабру ҷафо гардид. пештар вай шармида худро аз одамҳо ақиб кашида бошад, акнун аз зиндагӣ дилаш монда худашро нишон додан намехост. агар фарзанд медид, ба тарбияи ӯ андармон шуда барои ҳамаи ин ҷабру ҷафоро кам мекашид. аммо вай аз Турахонов фарзанд надошт. шавҳараш назоидани ӯро ҳамеша барояш таъна зада таҳқир мекард. барои ӯ ҳамаи ин носозиҳою ногувориҳо кам буданд, ки дар ҳавои зиндагиаш боз як абри сиёҳ шиновар омад. ба ҳамсояашон баҳор дил бастани шавҳарашро пай бурд ё ба дилаш ҳис кард. Турахонов азбаски аз таҷрибаи гузаштаи талхаш ибрат гирифта буд, ҳаваси худро ба баҳор аз Зебӣ бо корчалонӣ сахт пинҳон мекард ва ҳатто ба назди оҳангар зуд дароюбаро карданашро ба падару модараш ҳам аз он ҷиҳат мефаҳмонд, ки вай роҳбар аст. бо одамони оддӣ суҳбат кардани роҳбар зарур. аммо дили афкори Зебӣ сирри ин вохӯриҳоро амиқ мефаҳмид. зеро дили афкор ҳассос мешавад. дар дили Зебӣ барои рашк ҷой намонда буд. ин рафтори шавҳарашро вай боз як зарба, таҳқири зиёдатӣ ва нештар халонидан ба дилаш пиндошт. дар айни замон аз ин кирдори шавҳараш худашро сабуктар ҳис кард ва акнун умед баста метавонист, ки ин хонадони барояш шабистонро тарк карда ба озодӣ баромада метавонад. зеро вай дигар ба шавҳараш дар кор нест. аммо гап дар ин, ки вай шавҳари худро ҳоло ҳам нағз намешинохт. бо зорию таваллуд ҷавоб хостанҳои Зебӣ Турахоновро тарсонд. вай аз он ҳаросид, ки ҷанҷолашон овоза мешавад. вай дар ин кор ҳаргиз ба таваккал роҳ додан намехост. зеро дар оқибати ин кор обрӯи дар тӯли солҳои бисёре ба даст овардааш барбод мерафт. ҳеҷу пуч мешуд, ки ин аён буд. бо вуҷуди ин аз баҳри баҳор баромаданро Турахонов ба хаёлаш ҳам намеовард. дар назди ҳавою ҳавасаш нисбат ба баҳор худаш ҳам чорае надошт. вай фақат барои духтарро оҳистаю сокин ром кардан мекӯшид. сабру тоқат ва ниҳоят эҳтиёткорӣ дар кор, мегуфт Турахонов худ ба худ. гапҳои нофорами байни ӯ ва занаш гуфташуда, он бегоҳӣ боз ба хонаи Халиламак рафтани Турахонов монеъ нашуданд. вай худашро тасалло медод, ки дар ин гуна ба хонаи якдигар даробаро кардан, дар ин гуна ҳамсоягӣ ягон гапи одамҳоро ба шубҳа меовардагӣ шуданаш мумкин нест. мулоқоташ бо баҳор бародарона аст ва ҳеҷ ҷиҳати шубҳаоваре надорад. дили Халиламак мехост, ки Турахонов зуд бинад. сабаби ин албатта дар он буд, ки ин гуна одами баландмартаба ба як оҳангари оддӣ диққату эътибор медод. Халиламак иззату обрӯ ва қадру қимати ба ҳар як одами ҳалол ва меҳнатдӯст хосбудаи худро
чуқур мефаҳмид. дар баробари ин вай бо касби душвор, шодиовар ва бо касби ба одамон зарурӣ оҳангариаш ҳамавақт фахр мекард. вай одами қадпаст ва лоғарандом, вале китфонаш васеъ, дастонаш пурқувват, ангуштонаш дароз ва муштҳояш табиатан ва ба туфайли касбаш паҳну пурзур шуда буданд. ҳангоми бекор монданаш ҳам фавқулода боқувватии он дастҳо, дастҳои пурзури одами меҳнаткаши корашро аъло медонистагӣ намудор буд. дар дили ӯ ифтихору ғурури одами меҳнаткаш сахт ҷойгир бошад ҳам, аммо одамони хондагӣ олимонро таҳсин мегуфту иззату ҳурмат мекард. агарчи вай чаласавод ҳам буд, аз ҳамаи воқеаҳои дар дунё рӯйдиҳанда хабар дошт. бинобар ин ҳар шаб бегоҳӣ баъди хӯроки шом дар сари як пиёла чой дар наздаш нишаста аз аҳволи байналхалқӣ гап задани Турахонов ба вай мефорид. Турахонов моҳирона гап мезад, ки Халил амак мафтуни суханони ӯ мешуд. имрӯз ҳам Халил амак Турахоновро бо мамнуният ва самимияте пазируфт. вай ду дасташро пеши бар гирифта меҳмонро ба хонаи покизаи бекару фараш таклиф намуд. хонаи аз ду утоқ иборати оҳангдар, кӯҳнаю фарсуда ва пастак ҳам буд. ҳавлӣ ва деворҳои он монанди қуроғи болишт аз чил ҷояшон дарбеҳ доштанд. оҳангар мебоист кайҳо ба ягон хонаи нав кӯчида равад. аммо дар Бахмалқишлоқ хонаи нав набуд. ҳамаи хонаҳои қишлоқ кӯҳнаю фарсуда шуда буданд. колхоз навака қоматашро рост ва акнун ба сохтмони манзилгоҳ сар карда буд, ки ҷанг оғоз ёфт. кори сохтмон муваққатан то фаро расидани рӯзҳои нек боз дошта шуд ва дар натиҷа Халиламак бар ин касон дар ҳамон хонаҳои кӯҳнаи пастак мезистанд. хонаи оҳангар тангу дилаш васеъ буд. аз кӯҳнагии хона ва ё камбағалиаш ҳаргиз наменолид ва шармашам намеомад. ба сабаби ҷанги даҳшатнок, ки ба сари халқу диёр омада буд, чӣ қадар одамон ба кашокашиву бенавоӣ бардошт ва кор мекарданд. Халиламак низ дар қатори онҳо тоб меовард. дари хонаи истиқоматии Халиламаку Баҳор ҳамеша барои дӯстонашон боз буд. ҳамин ки Турахонов даромад, Халиламак ба рӯи гилами кӯҳна курпача густурда ба нишастан таклиф карду худаш барои алов мондани самовар ба ҳавлӣ баромад. ҳамсояҳо машғули чойнӯшӣ дуру дароз суҳбаткунон нишастанд. дар бораи рафти корҳои колхоз ва аз хусуси Гитлери алайҳуллаънат гап заданд. дар бораи он гап заданд, ки фашистон бо зарбаҳои даҳшатноки ҷанговарони дар сари синаашон ситораҳои сурх дучор мешаванд ва иттифоқчиён макру ҳиларо ба кор бурда кушодани фронти дуюмро ақиб партофта меоянд. дар байни гап Турахонов ҳар замон бо гӯшаи чашм ба тарафи берун нигоҳ мекард. вақте ки аз дар Баҳор даромад, чеҳраи Турахонов фавран кушода шуд. вай бо духтар гарму ҷӯшон салом кард. Халиламак аз Баҳор пурсид: барои чӣ дер карда омадӣ, духтарам? дарс тайёр кардам, дадаҷон, гуфт духтарак ба рӯи мизи пошикастаи кунҷи хона як даста китобу дафтарро гузошт. Турахонов аз ин гап абрӯ чин кард. боз бо ҳамон писари Содиқов дарс тайёр кардӣ? ҳа, чӣ шудааст ҳамсоя? хандаомез тарафи духтарашро гирифта пурсид Халиламак. Пулот ҷавони наврас бошад ҳам боақл аст. инҳо ҳамавақт ҳамро дарс тайёр мекунанд. падар, ман шахсан ягон гапи бад гуфтанӣ нестам, гуфт Турахонов бо оҳанги таассуфомез. фақат ин ки ҳамроҳ дарс тайёр карданашро мардум каҷ нафаҳманд гуфта метарсаму бас. ба ҳар ҳол духтари қадрас
бо вай писари бегона то ин вақт якҷоя дарс тайёр карданаш аз рӯи одоб набудагист. барои чӣ вай бегона будааст? Гуфт Халиламак аз гапи ӯ дар ҳайрат монда. вай писари боодоб аст, ҳамсоя. ҳамин тавр асту, аммо домоду арӯси оянда ҳам дам ба дам якҷоя гаштан гиранд, дар назди одамон нағз намешавад. аз гунҷишк тарси арзан накор. аз рӯи одаташ табусамумез ҷавоб гуфт Халиламак. вай риши сафедашро ба дасташ молиш дода, боз гапашро давом дод. Пулот ҳоло як бачаи аз даҳонаш бӯи шир нарафтагӣ. майлашон дӯстӣ кардан гиранд. Баҳор ба падараш бо як гӯшаи чашм назар афканда, боз ба сари миз хам шуд. бача, гуфт Турахонов абрувонашро поён афканда. сину соли ниҳоят хавфнок. дар ин сину сол эҳтиёт шарт аст. охир ҳамсоя, фаҳмиданатон лозим ки ба қарибӣ имтиҳонашону сар мешавад, гуфт Халиламак. барои ҳамин аз китоб сар намебардоранд. бинед ки ҷанг давом дорад. ба сари мардум қулфати сахт омадааст. бачаҳо бошанд бо оромӣ дарс мехонанд ва пешвози рӯзҳои хушбахтона тайёрӣ мебинанд. дар қишлоқҳои аз фашистон озод шуда ҳам пеш аз ҳама мактаб кушода мешудааст. ин гапро бо гӯши худам шунидам. ҳамин гапи рост аст, писарам? ҳа, бале, гапи рост, гуфт Турахонов бо авзои ҷиддӣ. мо дар бораи он фикр мекунем ки фашистони ғоратгарро ҳар чӣ зудтар зада ронда, дар диёрамон осудагӣ барқарор кунем. шунидӣ духтарам, гуфт Халиламак ба тарафи духтараш тоб хӯрда. суханҳои бениҳоят қимат. туро халқ мехононад, духтарам, ба қадри ин расидан дар кор. нағз хон, духтарам. вай боз ба Турахонов нигоҳ кард. ман аз духтарам хотирҷам. шабу рӯз аз китоб сар намебардорад. ба чашмаш зарар нарасад гуфта хуб метарсам. Турахонов сабук нафас кашида лаб инч кард. духтаратонро шахсан ба ихтиёри ман монед, падар. худам ғамхорӣ мекунам. ба дарсҳояш худам кӯмак мекунам. дам ба дам хоб мебинам ки ман ҳам мехондаам. дар парта нишаста кадом як ҳикояи муаллимро мешунидаам. бедор мешаваму хобам ба меҳнати сахти ҳаррӯза табдил меёбад. бале, Баҳорхон, ба ту аз таҳти дил ҳавасам меояд. барои чӣ ҳавас мекунед? пурсид Баҳор дар ҷавоб. кори худатон ҳамин қадар муҳим, ҳамин қадар аҷоиб ки ҳамавақт шумо ҳамроҳи одамҳо. одамҳо, ман ба ту гӯям, ҳамаашон ҳархел. Турахонов боз лаб инч кард. рост гуфтӣ, кори ман ҷудо аҷоиб, аммо аҷоибии онро ҳам худам ҳис накарда мемонам. баъзан ба сархорӣ даст намерасад. аз мо коркунони масъул пеш аз ҳама фаъолияти фаврӣ талаб карда мешавад. ҳамин тавр Турахонов аз ин ҷо, Турахонов он ҷо, дар ҳама ҷо Турахонов. вай ҳис мекард ки фамилияи худашро бо шавқ такрор мекунад. ҳар ҳодиса рӯй диҳад, дарҳол ба Турахонов муроҷиат мекунанд. дар рӯзҳои наздик ба сохтмони ғалабагес боз одам фиристодан лозим меояд. ба онҳо кӣ сардорӣ мекунад? боз Турахонов. ҳамаи корҳои муҳим ва душвори раён шахсан аз дасти ман мегузарад. ба меҳнатам баҳои баланд медиҳанд. ба қарибӣ як ходими мо ба ман Рафиқ Турахонов, супоришҳои шумо асал бар ин форам, таклифҳоятон офтоб бар ин равшан гуфт. шоир шаву рав, гуфтам ба вай. албатта ин хушомадгӯии рӯи рост, аммо шамол набошад дарахт намеҷунбад мегӯянд. мисли ин беасос таъриф намекунанд. дар ҳар ҳол одами зинда ҳастем. ин гуна суханҳо чӣ хел фораманд? ба рафти кор нигоҳ карда гӯям, ман дар ин вазифаам набояд ки дергоҳ кор кунам. дар сохтмони ғалабагес кори минтақаи раёни худамонро ба ҷои якум баровардан дар кор. имонам комил ки ин корро ман мекунам.
анабад мебинед, ки ба кори вилоят даъват карданд. ман бошам не гуфта наметавонам. аслан гирем худам одами аз паси мансаб медавидагӣ нестам, вале мансабатро бардоранд ба чашми ҳама менамудагӣ мешавӣ. аз ҳама муҳимаш ин не. муҳимаш он ки ту бисёр чизҳоро дида бо тафсил мулоҳиза меронӣ, ба халқ бештар манфиат мерасонӣ. гап ана дар ҳамин дӯстони азизам. халиламак худаш ором менишасту шукр гуфта суханони тумтароқи Турахоновро гӯш мекард. баҳор ҳам дар кунҷи хона нишаста ба суҳбати онҳо мароқ зоҳир карда буд. ба духтари ҷавон ва ҳанӯз бетаҷриба ин гуна суханон тамоман нав буданд. гапҳои ҳақро гуфтед, писарам, дилсӯзона гуфт Халиламак. мартабаатон баланду ташвишатон ҳам зиёд. дар хонаатон ба ҳузур дам гирифтан ҳам вақт намеёбед. Турахонов дар ҳамон лаҳза пешонаашро пурчин кард. беҳтар аст ки аз хонаи ман гап накушоед, падар. ягон воқеа рӯй додааст? пурсид оҳангар ба ҳаяҷон омада. гуфтан гиред, дар ин ҷо худамон охир. Турахонов бо гӯшаш як сӯи баҳор нигаристу оҳи сард кашид. падар, дардамро ба шумо гуфтанам мумкин аст. шахсан барои ман шумо аз ҳамаи хешовандонам наздиктар ҳастед. ба хонаатон дароям, ба хонаи худам даромадагӣ барин. вай лаҳзаи андешамандона таваққуф карду баъд пурсид. зани маро шумо зуд дида меистед, а? занатон як феъли бади одамгурезӣ дорад, писар. рост, падар, вай гӯшанишин, ҳамеша дар хонаи дарун. дар ин масъала шахсан худам ҳам айбдор. аз вай зани фаъола тарбия карда натавонистам. бо одамҳо унс намегирад. ба корҳои муҳимтар банд шудаму ба тарбия кардани зани худам вақт наёфтам. ақлу ҳушамро ғондошта фикр карда бинам, ки вақт гузаштааст. аз ҳамдигар дур шудем. акнун вай ба назарам бегона барин. ин бошад, падар, бадбахтии калони ман. мебахшед кӯ, падар, ман дигар зебиро дӯст намедорам. бо зани дилнохоҳ зистан ғайр аз бадбахтӣ дигар гапе не. акнун чӣ кор кунам? сар диҳам? раҳмам меояд. охир ҷавобашро диҳам, ба куҷо меравад? ҳарчи ҳам бошад, вай маро дӯст медорад. мана нависандагон дар романҳояшон қаҳрамонҳояшонро маҷбур месозанд, ки аз беҷавоб мондани муҳаббаташон азобу уқубат мекашанд. шахсан аҳволи ман баръакси ин. вай дӯст медораду ман не. ин гуна аҳволро ба душманам ҳам раво намебинам. бояд гӯям, ки аҳволам ногувор, ирода ва ҷуръати на ҳар кас мерасад, ки ба одами солҳои бисёр дар паҳлӯяш зиндагӣ кардагӣ захми ҷонкоҳ занад. барои чӣ ин гуна воқеа рух дод? падар, солам ки калонтар аст, ман духтаратонро огоҳ карда монданӣ ҳастам. насанҷида қадам нагузорад. бигузор рӯзгори талхи ман барои вай огоҳии ҷиддӣ бошад. ман гармогармӣ, ҳавою ҳавасро муҳаббат гумон карда, ба зебӣ раҳмам омада хонадор шудам. охир вай дар ёди ман ақлашро гум карда буд. акнун вай дар азобу ман ҳам дар азоб. вай барои ман шуда аз ҳамаи занҳо рашк мебарад. ин зиндагӣ не, як асорат. фикр нокарда гузаштани бунёди зиндагӣ оқибаташ бадбахтӣ будааст. беҷо нагуфтаанд, хишти аввал чун ниҳод меъмор каҷ, то ба охир меравад девор каҷ. албатта ман агар духтари ба худам муносиберо меёфтам, ҷавоби зебиро медодам. Турахонов ба Баҳор нигоҳ кард. аммо ин барои ман осон не. дигарҳоро азоб диҳӣ, худат аз ҳама сахттару зиёдтар азоб мекашӣ. зиндагӣ шӯхӣ не, мураккаб аст. ту, Баҳор, аз ҳиссиёти хурдсолона ҳушёр бош. шавқу шӯрии ҳиссиёти ҷавонӣ куркурона аст. андешаро намедонад.
ба вай бача бовар накун. ман ба ту ҳамчун бародари калонӣ маслиҳат медиҳам. аз гуноҳҳои худаш тавба кардани Турахонов Баҳорро мутаассир карданд. Халиламак низ ба вай раҳм кард. маълум мешавад, ки зиндагии ҳамсояам талх будааст, аз дил мегузаронид Халиламак. одамҳои калон ҳам дар ҳаёти шахсӣ бетолой мешудаанд. ба Турахонов зани дигари ба худаш муносиб лозим. агар ин ҳамсояаш ҷавони зан ногирифта сину соли Баҳор андак калонтар мебуд, Халиламак духтарашро ба Турахонов ҷон гуфта медод. ҳамсояаш одами тилло, бо пиру ҷавон баробар, монанди баъзе роҳбарҳое шикам дамонда каттагӣ намекунад. кибру ғурур надорад. ҳамавақт ҳурмати падару модарашро ба ҷо меорад. албатта онҳо одамони аз дунё бохабаранд. Халиламак инро кайҳо боз медонад, лекин чӣ илоҷ? онҳо пиранд. пирон сазовори ҳурматанд. падару модарашро ҳурмат карда гап задани Турахонов ба Халиламак мефорад. вай Халиламакро ҳам падарвор эҳтиром мекунад, ба гапаш гӯш медиҳад, ҳолон ки ин оҳангари оддӣ аз куҷо бо ин Турахонови олим, одами ба маълумот баробар шуда тавонад. сухани охирини Турахонов Халиламакро ба андеша водор намуд. наход боз ба Пӯлод киноя карда бошад. худо медонад, ки ба чӣ хаёле рафтааст. охир дӯстии Пӯлоду Баҳор аз пеш дӯстии маъсумона аст. то ҳоло дар бораи дӯстии самимии онҳо ягон кас габи бад нагуфтааст. охир онҳо ҳамсояанд. майлашон дӯст бошанд. Халиламак ба духтари худаш бовар мекунад. Баҳор ба насиҳат ва маслиҳати ҳеҷ кас муҳтоҷ не. ба зами ин ба ҳеҷ кас Пӯлодро ҳам хафа кардан намемонад. охир Пӯлод барои Халиламак ба ҷои писар аст. ҳайдар Содиқови ҷангувар ва Халиламак бо вуҷуди дар тафриқаи синашон ҳамчун бародарони қадрдон буданд. бинобар он Халиламак писари ӯ Пӯлодро чун фарзанди худ азиз медонист ва аз дилу ҷон дӯст медошт. Халиламак рӯзи таваллуди Пӯлодро ҳам дар хотир дорад. он рӯз Ҳайдар аз дасти босмачиён ярадор шуда буду барои ӯ тамоми қишлоқ зиёдтар аз ҳама Халиламак ғам мехӯрд. баъди як сол дар хонаи оҳангар ҳам садои гирьяи кӯдак баланд гардид. Баҳор ба дунё омад. аммо бадбахтона занаш дар азоби зоидани он замон аз олам гузашт. ҳайдару Хайрӣ зану шавҳар ба ғаму ғуссаи Халили оҳангар шарик шуда бо ҷону дил ба тарбияи кӯдак кӯмак расониданд. онҳо на чун ҳамсоя, балки чун хешони наздиктарин мезистанд. аз бози ба фронт рафтани Ҳайдар ҳар рӯз Халиламак аҳволи ҳамсояашро хабар мегирифт. Хайрию Пӯлод мактубҳои Ҳайдарро ҳар қадар бо чашми чор интизорӣ кашанд, Халиламак ҳам он қадар бесаброна нигарон мешуд. Халиламак аз падараш мактуб гирифтани Пӯлодро аз духтараш шунида, рӯзи дигар ҳамин ки корашро тамом кард, рост ба хонаи ҳамсоя даромад. Хайрӣ ҳанӯз аз кор барнагашта буд. Баҳору Пӯлод зери сояи беди лаби ҳавз китобҳояшонро гирди худ гузошта дарс тайёр мекарданд. Халиламакро дида Пӯлод давон ба пешвозаш рафт. Халиламаку Пӯлод гӯё бо якдигар қувваозмоӣ мекарда бошанд, аз хурсандӣ оғӯш кушода вохӯрӣ карданд. вақти хурсандиашон оғӯш кушода аҳволпурсиро ҳамавақт худи Халиламак сар мекард. оҳангари коҳансол ин дафъа ҳам гӯё ба фишори сахти оғӯши Пӯлод тоб оварда наметавониста бошад, ба китфи ҷавон бо навозиш тап зада гуфт: биёмон ту баҳодур, ту паҳлавон, қабурғаҳоямро фушурда шикастанат таъин. кани бинем дадоят чӣ навиштааст, аввал мактубро хонда те?
пулот давида ба хона даромада мактуби падарашро бароварда ба Халиламак хонд. Баҳор ин мактубро аз ин пеш хонда бошад ҳам боз бо диққат гӯш карда чашмонаш аз ашк лиқ пур шуд. Халиламақ ғарқи хаёлот чашмонаш дар рӯи пулот ришашро беихтиёр молиш дода меистод. вақте ки пулот мактубро хонда шуд, оҳангари пир нидо кард: дадоят қаҳрамони ҳақиқӣ. пулот сурх шуда ҷавоб дод: серёжа чӣ? ҳар кас дар ҷанг бошад, вай қаҳрамон аст. медонам писарам, медонам ки ту чӣ фикр дорӣ. ту ба ҷанг рафтанӣ, вақташ ояд ба ҷанг ҳам меравӣ. мактабат тамом шавад, ватан худаш даъват мекунад. ҳозир панду насиҳати падаратро иҷро карда ист, гуфт Халиламак ва китобу дафтарҳои дар замин паҳну парешон нигоҳ карда: маълум ки ба имтиҳонҳо сахт тайёрӣ мебинед. дар кори хона ба модарат ҳам ёрӣ мерасонӣ? бале, ёрӣ мерасонам, ҷавоб дод Баҳор бо овози ҷарангдораш хандида. ба ҷои пулот ту ҷавоб надеҳ. худаш забон дорад, ақлу фаросат дорад. воқеан ҷӯякҳои полизро каланд мекунӣ ё не? кани писарам, каландро барор чӣ? пулот давон рафта каланду бел овард. Халиламак дар як дам домони яктаашро ба миёнбандаш барзада, каланд дар даст, ҳамроҳи пулот байни полис даромаданд. палакҳои бодиринг ва помидорро, ки шох дода месабзиданд, каланд карданд ва пиёзҳое, ки чун пештар заминро кафонида баромада, сӯи офтоб қад мекашиданд, об доданд. баҳор бошад, аз онҳо дуртар ба гулзор рафта бехи гулҳоро нарм кард, ки алҳол мухча баста барг бароварда буданд. ба райҳон ва хинои навгул карда об медод. дар айни ҷӯшу хурӯши кори онҳо, Хайрӣ аз мактаб баргашта ва бо меҳрубонӣ ба Халиламак салом дод. аз пешонаи Баҳор ва пулот бусида, хавотиромез гуфт: писарам, боз тани курта гаштаӣ. охир ин хуб не, месулфӣ. сулфаам гузашт, буваҷон, модарашро хотирҷамъ карда гуфт пулот ва ҳамон лаҳза ҷонкоҳона сулфидан гирифт. сулфаам монд мегӯӣ, монданаш ҳамин? гуфт Хайрӣ дилтанг шуда. ман дар ғами тую, ту аз худ бепарво. вай портфели кӯҳнаи пур аз китоби дар лаби ҳавз истодаашро рӯи суфа гузошта, аз хона пиҷаки пулотро оварда ба китфаш партофт ва пурсид: писарам, хӯрок хӯрдед? не буваҷон, шуморо мунтазир будем. бисёр нағз, ҳозир ба самовор алов мепартоям. ба хаёлам мастовае аз нонушта монда ҳаст. ҳа, буваҷон. эҳ, духтарам, писаратро дар бепарвоӣ сарзаниш мекунию худат мастовае аз нонушта мондаро гарм карда мехӯрӣ, таънаомез гуфт Халиламак. мастобаро пулот пухтагӣ, гуфт Хайрӣ хандаомез. ҳозир ба корҳои рӯзгори хона даст намерасад, дадаҷон. шабу рӯз ба кори мактаб банд. имтиҳонҳо наздик шудаанд. ба талабаҳо ҳам душвору ба мо ҳам. баробари онҳо мо ҳам аз имтиҳон мегузарем, дадоҷон. бачаҳоро чӣ андоза ба ҳаёти мустақилона эътимоднок тайёр кардем, чӣ дараҷа майлу рағбати ҳар кадоми онҳоро ба зиндагӣ ошкор сохтем, инро акнун месанҷем. аз Баҳор бошад хотирҷамъ аст, зеро вай роҳи равшани худро интихоб кардааст, гуфт Хайрӣ аз қабати портфелаш дафтари тунукеро ҷудо карда гирифта: мана охирин иншое, ки Баҳор навиштааст. вай дафтарро варақ задан гирифт. баҳояш аъло, аммо гап дар ин ҳам не. мавзӯи иншо кӣ шудан мехоҳам. хонда диҳам майлаш, Баҳор? лозим не, муаллима, шарм дошта ҷавоб дод Баҳор. хоксорӣ накун. кайҳост, ки ман инро дар синф хондаам. марҳамат гӯш кунед.
ба эътирози духтар диққат надода сатрҳои нахустини онро хонд. дар дунё аз касби духтурӣ дида касби беҳтарин нест. тақдири бемор дар дасти духтур аст. олами бекарони ҳиссиёт, фикру хаёл, орзуyu умед ва амалӣ шудани онҳо ҳама дар дасти духтур. агар ман ҳаёти меъморро аз дард ё бигзор аз марг наҷот дода тавонам, ҳамон меъмор биноҳои аҷоиб созад, ба назари ман чунон менамояд, ки гӯё онҳоро ман ҳам сохта бошам. зеро агар ман меъморро наҷот намедодам, мумкин буд, ки ин биноҳо сохта нашаванд. агар нависанда дар дасти ман аз беморие, ки оқибат ба марг мебурд, шифо ёфта, романи аҷоибе навишта бошад, ман хаёл мекунам, ки дар навиштани он ман ҳам иштирок доштам. духтур ин шарики ҳамаи корҳои бузурги нонамоён аст, ки аз дасти ӯ шифоёфтагон иҷро мекунанд. хайрӣ ба чашмони духтар бо меҳру муҳаббат нигарист. боракалло духтарам, ту духтури ҳақиқӣ мешавӣ, гуфт дар охир. халиламакро хурсандиаш ба дилаш нағунҷида, ҳайҳаю байбай гуфту таънаомез ба Баҳор нигарист. духтар аз истиҳола сархам менишаст. майлаш, ғурғур кард халиламак бо маломат ба духтараш нигариста. ману ту дар хона гуфтугӯ мекунем. Баҳор ба тарафи дигар рӯ гардонд. ҳа падар, чӣ гап шуд? пурсид Хайрӣ. раҳмат ба ту ҳамсоя, чашмамро кушода мондӣ. Чӣ гап шуд охир? пурсид Хайрӣ. ҳеҷ чиз нашудааст. ин фақат ба дуи мо дахл дорад. гапи байни худӣ. ту ба ман бигӯ, ки Пулот кӣ шуданӣ? Хайрӣ ғамангез оҳ кашид. дар калаи вай фақат як гап: фронт, фронт. буваҷон, шумо бояд гапи маро ҳам фаҳмед, ки эътирозомез гуфт Пулот. касбро ман баъди ҷанг ҳам интихоб карда метавонам. ҳозир касби аз ҳама заруртар ва фахрноктар салдатӣ, ҷанговар будан аст. мефаҳмам, ҳамаашро мефаҳмам писарам, биё мон, ҳамин қадараш бас аст. Хайрӣ ба Халиламак рӯ гардонд. якдам истед падар, мастоба меоварам, не нагӯед, қатӣ мехӯрем. раҳмат духтарам, ман хӯрок хӯрдам. Баҳор аз саҳар ин ҷониб ягон чиз нахӯрдааст. албатта аз мастобаи шумо рӯ намегардонад. аммо ба ман иҷозат диҳед, дар хона камтар биринҷ дорам. як бурда гӯштам ёфта оварда мондаам. ба дасти худам як оши палав сохта биёрам. овора нашавед дадоҷон, ҳоҷат надорад охир. мастоба ҳаст, шукр гурусна нестем, гуфт Хайрӣ. охир духтарам, хеле вақт боз оши палав нахӯрдаем. ман як палав пазам, ки палави палавҳо бошад, гуфту оҳиста аз суфа бархоста ба тарафи дарвоза роҳ гирифт, ки Хайрӣ ӯро аз роҳаш боздошт. ин тавр бошад, ман ба шумо ёрӣ медиҳам, дадоҷон. ҳамааш тайёр духтарам, ба чияш ёрӣ медиҳӣ? шумоҳо коратонро карда истед, ман зуд пухта меорам. шарташ ҳамин, ки мастобаро бисёр нахӯред, иштиҳоятон нагардад. Халиламак рафта буд, ки Хайрӣ аз ҷой бархоста ба самовар алов монд. вай бо ёрии Баҳор ба рӯи суфа дастурхон густурд, ба шакароб сохтан сар кард. Баҳор ба лаби ҷӯй нишаста помидор, бодиринг ва пиёз мешуст. Хайрӣ ин сабзавотҳоро ба чини коса майда пора кард. Пулот аз хона мурч, занҷабил, намак ва нон баровард. нағз меҳнат кунӣ, ҳосилаш ширин, хӯрданаш аз вай ҳам ширинтар мешавад, гуфт Хайрӣ ба Баҳор нигоҳ карда. инро бин, Пулот чӣ хел сабзавоти нағз парвариш карда расонидааст. дар замини назди мактабамон ҳам помидор пухта расид, таъриф кард Баҳор, гапи Хайриро қувват дода. Пулот дар гапаш сахт истода буд, ки барвақт корем, мана бармаҳал пухт. Хайрӣ бо ҳавсала пиёзро пора мекарду Баҳору Пулот хомӯш менишастанд. баъд
баҳор гилаомез аз Хайрӣ пурсид: хайри апа, барои чӣ ин шӯямро ба дадаам хондед? Хайр чӣ шудааст? Пурсид Хайрӣ. Охир падарам духтур шудани маро намедонистанд. То ин вақт ман ба он кас нагуфта будам. Намедониста бошанд, акнун донистанд, гуфт Хайрӣ оромона. Гап дар сари ҳамин дия, акнун падарам ба институти тиббӣ медароӣ, духтур мешавӣ гуфта ба ҷонам мерасонад. Орзу мекунад, ки маълумоти олӣ дошта бошам. Хайр медароӣ, гуфт Хайрӣ мисли пештара оромона. Чӣ ташвиш мекашӣ? Ба институт даромадан намехоҳам, гуфт Баҳор овозашро баланд карда. Хайрӣ ҳайрон шуда ба духтар нигоҳ кард. барои чӣ намехоҳӣ? Ҳеҷ намефаҳмам. Худат духтур шудан мехостию? Мехоҳам, лекин ҳозир не. Баъди тамом шудани ҷанг ҳозир вазифаи асосии мо ба фронт ёрӣ расонидан аст. фикри Баҳор аз афташ ба Пулод маъқул шуд, ки сарашро бо изҳори ташаккур ҷунбонид. суханони гарми Баҳор дар дили ӯ роҳ ёфт. эҳ шумо, ман ба шумо чӣ ҳам мегуфтам? байни худ маслиҳат кардагӣ барин, гуфт Хайрӣ сарашро ҷунбонида. гапи ҳардуят ҳам рост, аммо фаромӯш накунед, ки дар шароити ҷанг ҳам хонданро давом додан дар кор. охир ҷанг пеши ҳаёти хушбахтонаи минбадаи моро набояд гирад. вақти тӯфон одамон дар саҳро корашонро ғондошта мемонанд? албатта не. онҳо бо эътимоди офтоб зидди тӯфон мубориза мебаранд. духтарам, донистанад лозим, ки ба ман чӣ қадар душвор. шавҳарам дар ҷанг дере нагузашта писарамро ҳам ба сафи армия даъват мекардагистанд. лекин ман бачаҳоро таълим дода гаштаам ку. раъду барқ ҳам мегузарад. аз паси абрҳои сиёҳ офтоб ҳам мебарояд. офтоби ҳамешатобон. медонам, муаллима, ҳамаашро мефаҳмам, гуфт Баҳор бо ҳарорат. қатъи назар аз ин, ман бояд барои ғалабаи ҷанг кор кунам. хайр, ту чӣ кор карданӣ ҳастӣ? эҳтимол дар колхоз кор кунам. ҳар нав карда фоида мерасонам. эҳтимол ба сохтмони ғалабагез равам. Турахонов гуфтанд, ки аз Бахмалқишлоқ ҳам ба қарибӣ як гурӯҳ одамон ба ин сохтмон рафта кор мекарданд. Акрамхонако аз райком ба ҳамин гурӯҳ сардор шуда мерафтанд. аз ин гапи Баҳор ғазаби Пулод ҷӯш зад. пешонааш пурчин шуд, абрувонаш бо ҳам пайвастанд. аз чашмонаш шарораҳои рашку нишонаҳои бераҳмӣ пош хӯрданд. мебинам, ки бе Турахонов зиндагӣ кардан наметавонистагӣ шуда мондаӣ, гуфт Пулод бо ҳаяҷон. Пулод, Баҳор ба чашмони ҷавон рост нигарист. гапҳои бемаззаро ба як тараф монд, ки баъд пушаймон нашавӣ. чӣ гап задам? инро худам медонам. ҳар кас фикри худашро донад. албатта маро бубахш, Баҳор, лекин Турахонови ту чормағзи пуч аст. ин тавр нагӯ, Пулод, эрод гирифт Баҳор аз алам ва қаҳр чеҳрааш сурх шуд. барои чӣ Турахонови ман будааст? умуман гӯям, ту ноҳақ барои падарат шуда ба вай қасд кардаӣ. ба падарам гап нарасон. ӯро ба ҳоли худаш мон, гуфт Пулод бо ғазаб. падари ман? бале, падари ту қаҳрамон. гапи ӯро бурида гуфт Баҳор. аммо ин ба ту ҳуқуқ намедиҳад, ки дигаронро сиёҳ кунӣ. ба ту намефурида бошад ҳам, аммо дониста мон, ки Турахонов аз Ҳайдарамакам бадтар кор намекунанд. ба хотират биёр, вақти директор будани вай мактабамон дар раён доимо дар ҷои якум буд. ҳамин тавр не, муаллима? Хайрӣ, ки то ҳоло ба ин баҳси онҳо шарик нашуда менишаст, аз ҷавоби рост рӯ гардонида нимғурма гуфт. эҳтимол гапат тамоман дуруст набошад, Баҳор. шумо ҳам одамро сиёҳ кардан кори осон. бе ин ҳам ба вай душвор. вай одами бадбахт, шумо бошед. қариб буд, ки Баҳор гириста фиристад.
Пӯлод бошад, лабу линҷаш овезон суханони ӯро сархам гӯш кард. «Эҳ, баҳор, баҳор», гуфт Хайрӣ, ба духтар меҳраш тофта ва раҳмаш омад. «Падарат бар ин содда ҳастӣ, ҳам зудбовар. Зиндагиро ҳанӯз бисёр бад медонӣ». «Ин чӣ гап? Шумоҳо забон як кардед магар? Зиндагиро намедонӣ, зиндагиро намедонӣ». Вай андак аз шасташ фаромада суханашро давом дод. «Бубахшед, муаллима, охир ин Пӯлод қаҳрамро овард». Вай ҷаста бархост. «Рафтанам беҳтар». «Баҳор, куҷо меравӣ?» «Хонаамон меравам. Аз ман хафа нашавед, муаллима». «Аз ту хафа нашудаам. Ҳозиракак худат гуфтӣ коре накунем, ки охираш пушаймонӣ оварад». «Пушаймон шавам, шудан гирам. Ин кори ман». Вай ба назди Пӯлод омад. «Ту, Пӯлод, инсоф надорӣ. Ҳамин ҳам йигитӣ будааст. Агар ҳамин хел рафтор мекарда бошӣ, худат танҳо дарс тайёр кардан гир». Баҳор чашми ашкборашро пинҳон карданӣ шуда ба дари берун давид. Хайрӣ аз паси вай бо меҳр ва афсӯс нигоҳ карда монд. Пӯлод бошад, бо абрувони гирифта ором менишаст. «Писарҷонам», гуфт Хайрӣ бо оҳанги таваллуомез, «аз пасаш давон рав. Муноқиша кардан чӣ фоида дорад? Ман дар назди вай қадри худамро паст намекунам». Пӯлод оҳиста сар бардошта гуфт: «Эҳ, шумоҳо ҳоло кӯдак ҳастед. Ман чӣ ҳам мегуфтам». Вай худро коҳиш медод, ки ба муноқишаи бемаънии байни бачаҳо монеъ шуда натавонист. Не, барои чӣ бемаънӣ будааст? Ҳар кадомаш нуқтаи назар, фаҳмиш ва ақидаҳои худро ҳимоя мекарданд. охир худи Хайрӣ дар бораи принсипнокӣ нуқтаи назари худро қатъиян ҳимоя карда тавонистан таълим медод. Агар ба мобайни баҳси дуи онҳо медаромад ҳам, ин корро барои он мекард, ки дар хусуси Турахонов чашми Баҳорро кушода монад. Аммо ин ба гуфтан осон. Баҳор ба дунё бо чашмони калон кушодааш менигарад. Аммо Турахоновро на бо чашмоне мебинад, ки масалан Пӯлод ин мардакро дида метавонист. Лекин Пӯлод ҳам фақат ба ҳисси ботинии худ дода шуда ба Турахонов ҳамла меовард ва бо ин ба хатоӣ роҳ медиҳад. Хайр, гап ҳамин бошад, пас ҳам Пӯлод ва ҳам Баҳор дар бораи Турахонов чиро медонистанд?